ҷоми чемпионати ҷаҳон чунанана қабл аз сабқати ниҳоии мусобиқоти бонуфузи қора дар ҷаҳон баргузор мешавад. Ин дафъа мухлисон ва ҳаводорони футболи тоҷик бесаброна интизори дидани ин ҷом буданд ки бо ибтикори ширкати бонуфузи кока-кола сайёҳати ҷом ба он кишварҳое анҷом дода шуд ки бори аввал ба қайд гирифта мешавад. ҷоми чемпионати ҷаҳон бонуфузтарин дар олами варзиш буда ба ғолиби ҷоми ҷаҳон дода мешавад. Ба ин ҷом танҳо ғолибони мусобиқот ки ҳар 4 сол муайян мешавад ва ҳамчунин сарони давлатҳо ҳуқуқи расиданро доранду халос. ин сайёҳати чоруми анъанавӣ қабл аз чемпионати ҷаҳон буда бо дастгирии ширкати бонуфузи кока-кола сурат мегирад. дуруд тамошобинони телевизиони варзиш. бори нахуст дар Федератсияи Россия ҷоми ҷаҳон 2018 баргузор мешавад оид ба футбол ва дар ин мусобиқаи бонуфузи сайёра беҳтарин тимҳои ҷаҳон иштирок мекунанд ва бо ибтикори Федератсияи футболи Тоҷикистон ва ҳамчунин ширкати кока-кола ҷоми чемпионати ҷаҳон ҳамасола қабл аз маросими кушодашавии ин мусобиқот дар якчанд кишварҳо сафар хоҳад кард ва бояд бигӯем ки бори нахуст ҳам бо ибтикори Федератсияи футболи Тоҷикистон ин ҷом ба шаҳри Душанбе оварда мешавад ва мухлисон ва ҳаводорони футбол метавонанд ки дар наздик ин ҷомро бубинанд. ва ҳоло барномаи мо доир ба ана ҳамин ҷом ки аз шаҳри Бишкек ба Душанбе меояд нақл хоҳад кард ва мо аҳли эҷоди барномаҳои телевизиони варзиш ҳоло сафар хоҳем кард ба шаҳри Бишкек ва баъдан ин ҷомро ба шаҳри Душанбе хоҳем овард. сафари мо тавассути хатсайри доим амалкунандаи Душанбе Бишкек Душанбе ки ҳафтаи як маротиба сурат мегирад оғоз шуд. сафари ҳавоии мо ба пойтахти Қирғизистон 1 соату 15 дақиқа давом кард. ҷумҳурӣ ба мо ҳамсоя зимистони хеле сардро мегузаронад. агар ҳини сафар аз Душанбе ҳаво хеле гарм буд, аммо дар ин ҷо аллакай 4 дараҷа хунуктар. баробари расидан ба ин ҷо мо дар меҳмонхонаи Парк Ҳотел ҷой гирифтем. дӯстони азиз, ин меҳмонхонаи Парк Ҳотел аст ки дар шаҳри Бишкек ҷойгир аст ва мо шабро дар ин ҷо рӯз мекунем ва пагоҳӣ бошад баъд аз нисфи рӯзӣ мо ба шаҳри Душанбе сафар хоҳем кард. то он ки рӯзи дигар мо бо ҷоми ҷаҳон ба Душанбе равем, фурсат доштем ки шабона шаҳри Бишкекро ҳам дидан намоем. шаҳри Бишкек қариб дорои 1 миллион аҳолӣ буда бештари онро қирғизҳо ташкил медиҳанд. мардуми ин шаҳр ҳам дар қатори мухлисони футболи дигар шаҳрҳо ҳам имкон доранд ки ҷоми ҷаҳонро аз наздик бубинанд. пагоҳ субҳи барвақт ба мо хабар расид ки бо сабаби номусоидии боду ҳаво парвози ҳавопаймои махсуси ширкати кока-кола аз Алмато ба Бишкек ба таъхир афтодааст. дӯстони азиз, айни ҳол нисбат ба рӯзи гузашта ҳаво хеле ҳам сард аст дар шаҳри Бишкек ва шояд 5 дараҷа хунуктар бошад ки дирӯз 2 дараҷа хунук буд ва бо сабаби номусоидии боду ҳаво айни ҳол каме мушкилӣ аст парвози ҳавопаймои махсусе ки дар он ҷоми чемпионати ҷаҳон аст ва барои сафар аз шаҳри Алмато ба Бишкек, вале мо бовар дорем ки ин номусоидии боду ҳаво ба рафти сафари мо аз шаҳри Бишкек ба Душанбе ягон таъсири худро намерасонад. ҳамин тавр бо сабаби он ки ҳавопаймо ба фурудгоҳи Манасиёи шаҳри Бишкек дер фуруд омад, намоиши ҷоми чемпионати ҷаҳон танҳо дар дохили фурудгоҳ барои намояндагони васоити ахбори омма намоиш дода шуд. дидани ҷом орзуи ҳар як ҳаводори футбол аст. ин ҳолатро дар Бишкек ҳам мушоҳида намудем. акнун сафари мо ба Душанбе тавассути ҳавопаймои ширкати бонуфузи кока-кола сурат гирифт.
ин ҳавопаймо танҳо барои саёҳати ҷоми мусобиқот бо ранги ин ширкати бонуфуз ки бо Федератсияи умумиҷаҳонии футбол ҳамкорӣ зич дорад оро дода шудааст. ин сафари мо таърихӣ буд, зеро ҳамроҳ бо чанд намоянда аз Федератсияи футболи Тоҷикистон ва ширкати Кока-Кола дар Тоҷикистон танҳо ҷиҳати ҳамроҳӣ аз ин ҷом ба Бишкек сафар намуда будем. дохили ҳавопаймо бо рангҳои сурху зард зеб дода шудааст. ҳамчунин берунтар аз ҷои мусофирнишин толори суҳбат низ мавҷуд аст. расу соати 14 бо вақти душанбе ва 15 бо вақти Бишкек мо сафарро ба Душанбе оғоз намудем. дӯстони азиз, соло мо дар дохили ҳавопаймои ширкати Кока-Кола қарор дорем ва албатта ин сафаре ки мо аз Бишкек ба Душанбе мекунем, ин сафари таърихӣ аст ва бовар дорем ки дер боз дар хотири мо нақш мебандад ва аҳли ҷоддии барномаҳои телевизиони варзиш айни ҳол дар дохили ҳамин ҳавопаймо қарор доранд ва мо пас аз чанд лаҳза вориди шаҳри Душанбе мешавем ва бовар дорем ки ҷоми чемпионати ҷаҳонро хушпазироӣ мекунанд. ҷоми чемпионати ҷаҳон акнун ба 52 кишвари дунё ки бори ҳам ба он ҷо саёҳати он анҷом дода нашудааст бурда мешавад. он ҳанӯз 9 сентябри соли 2017 бо як намоиши бошкӯҳ дар варзишгоҳи лужникии шаҳри Москва шурӯъ гардида баъдан ба шаҳрҳои дигари Федератсияи Россия бурда шуда буд. ҳадафи асосии он пеш аз ҳама амалӣ намудани орзуи миллионҳо ҳаводори футбол мебошад. К сожалению, чемпионат мира проходит только раз в 4 года, и только некоторые страны получают эту честь принимать чемпионат мира у себя. Как вы знаете, в России, начиная с лета, будут соревноваться 32 национальные команды за титул самого сильной команды мира, и 1000 зрителей, 1000 болельщиков соберутся в стадионах. Но миллионы людей по всему миру ждут этого момента, даже если они не могут попасть на этот чемпионат мира. Миллионы, миллиарды людей будут за экранами смотреть чемпионат мира, и им не терпится оказаться там. Правда, многим не получают этой возможности попасть на чемпионат мира. Но чтобы решить этот вопрос, Coca-Cola вместе с FIFA решила организовать вот этот глобальный тур Кубка чемпионата мира по более 50 стран в этом году. Как вы знаете, с 2006 года Coca-Cola вместе с FIFA организует тур Кубка чемпионата мира. И в 2006, 2010, 2014 годах мы этот кубок брали по многим странам. В этом же году, в 2018 году, мы сделали акцент именно на те страны, которые еще не принимали этот кубок. И мы очень рады сообщить, что в этом году, именно сегодня, этот кубок мира в нашем самолете летит прямо в Душанбе. Сегодня жители города Душанбе будут иметь возможность увидеть этот настоящий золотой кубок. сафири ҷоми чемпионати ҷаҳон собиқ бозингари мунтахаби Фаронса ва дастаи Реал Мадрид Кристиан Карамбио аст. ҳамроҳ бо ин футболбози беҳамто ва шинохта ки бо мунтахаби миллияш дар ҷоми ҷаҳон соли 1998 қаҳрамони ҷаҳон шудааст суҳбат дорастем. Тоҷикистон кишваре аст ки ба футбол аҳолии он рағбати зиёд доранд. чуноне медонам дар ин ҷо барномаи рушди футбол амалӣ менамояд. футбол дар Тоҷикистон хеле пешрафт дорад. All the kids and at least to promote football and to play and to practice football. баробари расидан ба фурудгоҳи байналмилалии Душанбе аллакай ҳама чиз барои пешвози ҷоми ҷаҳон ки нахустин маротиба буд омода гардидааст.
пеш аз ҳама ҷом дар фурудгоҳи байналмилалӣ дар ҳузури президенти федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ намоиш дода шуд. Кристиан Карамбиё ва роҳбарияти федератсияи футболи кишвар пардаро аз рӯи он бардоштанд. аз ҷониби федератсияи умумии ҷаҳонии футбол фифа нусхаи хурди ҷом ҳамчун хотира тӯҳфа карда шуд. баъдан бо иштироки меҳмонон ва намояндагони фифа ҷом ба кохи борбад ки он ҷо намоиши калон дар назар буд бурда шуд. анбӯҳи мухлисони зиёд дарак аз он дод ки дар ҳақиқатан ҳам бештари ҳаводорони футболи тоҷик орзуи дидани ин ҷомро солҳо доштанд ва акнун бо як эҳсоси хеле ҳам баланд онро аз наздик диданд. нахустин намоиши ҷом дар ҳузури рӯзноманигорон бо иштироки ҳайати мунтахаби футболи Тоҷикистон сурат гирифт. бозигарони тими миллӣ ситоди мураббиён дар наздик ин ҷомро дида намуданд ва баъдан мухлисони сершумор аз дидани ин ҷом ҳаловат бурданд. ما 4 ساعت در نوبت ایستادیم ولی این ما رو راه افکنده نکرد. ما خیلی شاد هستیم که امروز به اینجا آمدیم. بسیار هم خوشحالم که آمده در اینجا با کوبک جهانی صورت گرفتم و تماما پشیمان نیستم که 4 ساعت نوبت رو ایستادم. خیلی خوشحالم. باعث خرسندی است که امروز جام جهان در تاجیکستان عزیز ما تشریف آوردند. شاید یک قدم نیکی باشد که دسته تاجیکستان ما در آینده در همین جام جهان اشتراک کند. من افسوس نمیخورم که من اینجا آمدم. این از همه روزی زورترین من که من میدادم. از همه زور من میخوام که بازیگر یک زور بازیگر جهان شوم. саёҳати ҷоми чемпионати ҷаҳон 2018 акнун боз ба кишварҳои дигар хоҳад рафт. 30 апрел пас аз намоиш дар шаҳри Осакаи ҷопон саёҳати ин ҷом ба анҷом расида вориди мизбони мусобиқот Федератсияи Россия хоҳад шуд. шаҳри Душанбе 13-ум шаҳре буд ки ҷоми мусобиқот ба он оварда шуд ва бо намоиши бузург дар пойтахти ватани мо ба анҷом расид.